дар майдони академияи футболи Федератсияи футболи Тоҷикистон воқеъ дар дараи Алмосии шаҳри Ҳисор марҳилаи ниҳоии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни кӯдакони то 12 сола ба анҷом расид. Давоми 7 рӯз 10 даста дар ду гурӯҳ барои рохати марҳилаи нимниҳоӣ талош намуданд. Дар марҳилаи аввал бозиҳо аз рӯи системаи даврӣ сурат гирифт. Сипас аз ҳар гурӯҳ ду дастаи ба даври дуюм рохат гирифтанд ва ҷуфтҳои бозиҳои нимниҳоиро ташкил доданд. дар бозии аввали даври нимниҳои мусобиқа дастаи ҷавонони шаҳри Бохтар бар Суғд 1 бо ҳисоби 3-1 ғалаба кард. Дастаи Солор бар тими мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ бо ҳисоби 6-1 дастболо гардид. дар финали аввалин чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни кӯдакони то 12 сола дастаи Солори мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпии шаҳри Душанбе ва тими ҷавонони шаҳри Бохтар андари майдони рақобат гардиданд. дидори дастаҳо аз оғоз то анҷом ҷолибу диданӣ сурат гирифта бо ҳисоби 4-1 ба суди дастаи Солор ба анҷом расид. дастаи Суғд 1 бо шикаст додани мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ бо ҳисоби 4-0 медалҳои биринҷии мусобиқаро соҳиб шуд. чунин мусобиқа байни кӯдакони то 12 сола ҳақиқатан имсол бори аввал аз тарафи Лигаи кӯдакони наврасони Тоҷикистон баргузор гашта истодааст. Ман фикр мекунам ки мусобиқа дар сатҳи олӣ гузашт, марҳилаи ҷумҳуриявӣ дар сатҳи олӣ гузашт ва кӯдакон дар сину соли худ иштирок карда хеле хурсанд шуданд. аввалин дараҷа кӯдакон ҳама вақт дар бозиҳои футбол кӯдакон хеле хурсанданд ва ин сину соли 12 сола беҳуда гирифта нашудааст. ин сину соли даркорӣ аст барои футбол. пас аз анҷоми бозии ниҳоӣ дар як фазои тантанавӣ маросими ҷоизасупорӣ баргузор шуд. дар маросими ҷоизасупорӣ як қатор аз чеҳраҳои шинохтаи футболи меҳан ва дигар масъулини соҳа иштирок намуданд. аз рӯи нишондодҳои чемпионат беҳтарин бозингари дастҳо аз ҷониби Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон бо ҷоизаҳои махсус қадрдонӣ шуданд. беҳтарин нишонзани мусобиқа Муҳаммад Қаҳоров аз дастаи Солор ва Комилҷон Шарипов аз ин тим беҳтарин бозингари чемпионат гардид ва дастаи Суғд 1 медалҳои биринҷӣ тақдим шуд. ин тим аз инаи аввали гурӯҳи А ба марҳилаи нимниҳоӣ рохат гирифта буд. бозингарони дастаи ҷавонони шаҳри Бохтар бо нишонҳои нуқра қадрдонӣ шуданд. дастаи мазкур пас аз пирӯзӣ дар марҳилаи минтақавӣ соҳиби рохат ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа гардида буд. ва қаҳрамони аввалин чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни кӯдакони то 12 сола медалҳои тилло ва ҷон супорида шуд. номи ман Шарипов Комил. мо дар ин мусобиқаи байни ҷавонон мо дар инҷо ғалаба карда ҷои якумро гирифтеман. ба муаллимамон ташаккури зиёд мегӯям ки ба мо ин қадар машқҳои зиёд ба мо омӯзонд ва боз ба директори мактабамон ташаккур мегӯям ки онҳо ба мо нигоҳ карда моро ба инҷо оварда мо дар инҷо ҷои якумро гирифтем. ман Қаҳоров Муҳаммад, бозингари дастаи Солор. дар ин мусобиқа ман 9 гол задам ва мехоҳам дар оянда бозингари беҳтарин шавам.